Салом алейкум духтаро, ҳама каса иншолло созед инҷа. Ҳозир фаҳмондани тарзи духтани эзор. Аки эзори мо нарасид, болоиш ай паплин сери мондемш, ҳайҷи гап надро болоай. Бояд чи дигар. Ина мисол, эзори мо иҷаш бояд, мисол одами фарби айҷа анҷа чен мекунем аввал. Ҳозир иҷаи мо 32 ай. 32 да у харобака нормалия. Ба баланди куна чен мекунем. Диден? Немихе? Инҷа ки ма ҳозир мелқати кашидам, и баланди ам куна. Инҷа чен мекунем, бояд ан инҷа ки ҳозир ма инҷа ки ман мондам, хиштаки мондам шоф сиденяша. Бояд ами 35 боша, 34. Обши ба тайёр мо дарзаш. Мисол одами харобакаи. Ма гуфтестам баланди куни амо одамаш мо чен мекунем. Баъд ин инҷаи паҳми мо бояд ай чил зиёд боша. Ҳозир иҷа камтар ки буд. Ин иҷа ҳозир ҳуяй ман надухтам, диден? Надухтагиам. Аз сабабе ки мисол иҷаи мо кам буд, а ҳами поча, ина, поча эзора диде? Ина. Мо инҷа намқаша буридем, диден? Буридему, вале мо ҳеҷ пора кардагӣ нестем, и пора нест. И фақат я бара мегирему, да ис ранги хиштак мечаспонем. Неки хиштакои хали нест, и ранги бурук меояд. Ранги бурук меояд, хушру фасон меояд. Ҳозир немёра пора мекунем, медузем бо духтанша, ма шумода мефаҳмам. Духтаро, ҳами хиштакча ки мо буридем ай бари поча, ина да ҳамиҷа ҳозир медузем. Ина иҷара ба қайчи чи мекунем? Аниқ мекунем ки то куҷора бояд мо будузем. Ина ҳаста. Немихе карда да тай мошина, ина бо ҳамаша мефаҳмонам. Ина иҷара мо медузем немихе. Ина духтаро, мо инҷара духтем, гуфтем ку да боло. Ина инҷара духтем, аверлок задем. Ина баручка кашидем ки шумода маълум шавад. Ина кашидем, ина. Ина инҷа 43 шид уже ба ҳазир паҳми хушу шуд. Иҷа хадаш хай гуфтум, одами харобакай гуфтум. 32 33 да нормалия. Ана иҷара немихе мекунему ва пол круг мекашем ина. Ҳаста ина. Ина баручка ҳамаша кашидагим, ина барои шумо фаҳмо шавад. Ин михе мекашему, ба ҳамихе мебурем. Ҳозир бо духтанша нишон медем ки ай куҷо сар мекунем. Ина духтаро, ҳозир мо эзора ай ҷаш медузем. Ина ҷаш медузем. Ина духтаро, ина ҳозир мо ҳамҷои гуфтагим медузем. Немҷаш ки омадем, хушруак пол круг мерем. Диде? Немихе? Пол круг мерем. Чи дигар духтаро фаҳмонам шумора. Ина мисол мо пешай пушт бояд фарқ куна ку изор. Хай мо намебурем ира. Мисол ҳозир ҳам чихеле форат мепушиш. Ира мо намебурем, бояд иҷара иқа бизанем, ихе. Иҷара камтар дигар бигирем. Мисол пеш аз қафо пушт фарқ куна. Неки мо и кора намекунем. Мисол мо ҳами харша яхел медузем. Бояд чи дигар. Бо ҳозир изора ман нишонтон тиём дар видеои оянда бо тарзи пораи эзори дигар хел бо шумода мефаҳмонам иншолло насиб. Фаро изор тайёр шуд. Ина. Изори мо бучид. Ин хе кушоди хушру меояд. Диден?